سلام علیکم تماشابینان عزیز. ما در فیرمای بگیم فابریکای کمپانی فابرلی قرار داریم. امروز اکسکورسیا داریم. محصولات های کمپانی را چخیل میبرورن، درباره همشون مده معلومات میتن، چخیل زودا کار میکنه، همشه انشالله ویدیو میکنم. اینا دخترک ها اومدگیم، منیجر مونه اجداد داریم، نیم ساعتی دیگه اجداد میکنم میبیویم. نه اومده برای که گفتن اگر یه مینو برکنی نمیگیریم کنم. заводу гир ба гир чайда инами зданяе ки дар пушти май ҳамаш офисе, ҷои каталог бурорӣ ҳамаш инами ҷаҳай гирду шуда ҷои заводҳое ки маҳсулоти духи инами майда чайдаи фабрика мебурорад. апа хӯрае ки дар командаи мо кор мекунен. имрӯз мехоҳам дар бораи фабрикаи фаберлик барои шумо маълумот диҳам. ана ин лаҳзаҳое ки шумо тамошо дорен, иҷа даромадгоҳ шай. мумкин е иҷа фотосессия кунӣ. иҷа ҳама новинкаҳо, ҳама абразес мондагие ки мо тамошо кунем. мумкин нест дастқати қапидан строго запрещено, лекин дар иҷа сурат гирифтан мумкин ай. баъди и бигем як калидори калон мешавад. дар ӯ калидори калон мода ҳама монда дар бораи правилаш фаҳмондан ки ягон чира қабдан мумкин нест, ай ҳамдигар монҷуда шудан мумкин нест. ва мо анамин хел бигем ки одноразовӣ шапочка, халат и бахил пӯшидем. дар иҷа боша микрофон кати ҳамун занаке ки барои мо экскурсия имрӯз мегзарона. дар бораи фабрика, дар бораи нозукиҳош ягом аппаратда наздик намешем. дури дур бояд мо 1 метр ай аппаратҳо дур бошен. беҳад тозагиш дар дараҷаи олӣ, барое ки дар иҷа он маҳсулотҳое ҳаст ки ҳар яки мо барои худмон истифода мекунем. барои саломатии мо беҳад зарурӣ калон дорад. дидена видеое ки шампуну фирмаҳое ки таърифиян ҳама таъриф мекунанд, диден дар чӣ ҳолат ваёро истеҳсол мекунанд. специально видео барои шахсоне ки мехоҳанд ки компанияи моро нозукиҳоша буфаҳманд. ана иҷа аллакай даромадгоҳ дар тамошобино ма видео накардам. телефономона мо ҳамара дар кистамон андохтем. дастомона полностью бигем ки обработка кадан, спирт кати специально аппарат дар дастомон андохтем, обработка кадан, почаҳомон кати ба даромадем. нигоҳ кунед, калонида ба тамоми қонуну қоидааш калониай, тозагида ба тамоми қонуну қоидааш тозаай. аҷоибот ҳамаи ҷо, ҳама инами одамое ки дар даруни ҳамиҷа кор мекунанд, ҳамашон маска пӯшидагӣ. мигем ки беҳад кор строгада тиббӣ қонунӣ. даже ай пишти мо охрана буд, бовар мекунед, охрана ай пишти мо рафтеста ки мо ягом чира нақапем. анами занаке ки экскурсия мегзарона, ҳами занак даже нигоҳ кунед иҷа невозможно е просто гап зани микрофон кати гавзедеста и занак. ва иҷа мода мегем як кафи даст мегем анамин чизое ки помадара мебуроранд, ай ҳамин чизои помада додан ки мо худмон ба дастомон биқапем, эҳсос кунем ки мо дар кадом компания кор мекунем ва маҳсулота бояд ба дастмон биқапем. то ҳадди имкон ма видео кардам, вообще неудобни буд барои ма видео кардан, лекин аз тамошош сер намеши, бовар кунед. помада бурорӣ, гел бурорӣ, гигиенически ана средствоҳое ки мебуроранд, туш, ҳамаи инамҷора мо тамошо кардем. албатта иҷа беҳад одамо уже очират истодагиян, директоро, дарагацияни директоро иҷа гурӯҳ дуровардан, ай ҳар як региона отдельно дуровардан. барои ҳамиқа ҳамада ки намерасид соат, ҳамара 1 соати следующий раз гуфтам бо 1 соат ягом ҷои дигаша мебарем. ҳама директорое ки ҳама шахсое ки хатиман, ҳамашон дарагацияни директорон, я хелош 25 солиши дар компания кор мекунанд. нигоҳ кунед, беҳад хушрӯ кор мекунад, тамоми завод ба қонуну қоидааш. вақте ки бигем ки як пучоқа ки помада мебиёя, ай иси помадара чихе мемона, ӯ медурояд дар даруни аппарати ҷӯш, ҳамаи микробша мекуша, як ҳодиса охида ҳар як этапш. и бояд анами занако успед кунанд, бовар мекунен, аҷоибот. иҷа боша мо дуюм боре ки фабрикаи фаберлик рафтам, дуюм борам хати апам рафтам. иҷа формаҳом дигара бонаги сайдадаг ҷо формаша дига кард. албатта и дута видеора ма адел накардам дуборе ки фабрика рафта будам. иҷа кремои новинкара, креми ҷӯш мягкий хушро ай таги ана